намояндагони ҷабҳаи муқоимат мегӯянд тоҷикистон бояд дар ҳалли вазъи афғонистон бештар ташаббус нишон диҳад. тоҷикистон метавонад дар расидан ба сулҳу субот дар афғонистон нақши ҳалкунанда дошта бошад. дар ин бора раиси ҳизби конгураи миллии афғонистон Латифи Пидром дар як мусоҳиба бо ТАСС ибрози назар намудааст. вай таъкид кард ки намояндагони ҷабҳаи муқоимати миллии ҷумҳурӣ барои муколама бо аъзои толибон ки қудратро дар кишвар ба даст овардаанд омодаанд. ҷабҳаи муқоимат ба ҳеҷ ваҷҳ гуфтушунид бо толибонро рад накардааст ва тоҷикистон метавонад мизбони ин вохӯриҳо шавад, бо боварӣ изҳор дошт Пидром. ба гуфтаи ин сиёсатмадор тоҷикистон агар ташаббусро ба даст гирад метавонад боз ҳам пеш равад. илова бар ин Пидром қайд кард ки барои кӯмак ба муқоимат ба дигар кишварҳо робита барқарор кардан лозим. вай ишора кард ки ҷабҳаи муқоимат бояд бо Русия, бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Чин, Эрон ва Покистон тамос гирад.